аморати муттаҳидаи араб одатан бо рухсатии соҳили классикӣ ва харид алоқаманд аст, аммо баҳри мулоим ва дӯконҳо аз он чизе ки ин кишварро ба ҳайрат оварда метавонанд дуранд. бо истифода аз пешниҳодҳои бастаҳои операторҳои туризм, тавре ки мо ҳоло боварӣ дорем ки яке аз беҳтаринҳо дар бозор аст ва инчунин меҳмоннавозии машҳури ҷаҳонӣ занҷираи меҳмонхонаи рехос, мо дар интихоби фароғат барои доираи васеи сайёҳон ёфтем, аз меҳмонони фаъол то оилаҳои фарзанддон. барои як рӯз дар Дубай касоне ҳастанд ки ба кишварҳои Осиё бо интиқоли дароз парвоз мекунанд. раводид ба кишвар ниёз надорад. ҳангоми назорати шиноснома 30 рӯз ройгон аст. аморати муттаҳидаи араб дар пеши тамоми ҷаҳон сохтааст, ки 40 сол пеш як биёбон бо шутурҳо буд. кишвар аз амриҳо шаҳрҳое иборат аст ки таҳти амирҳо идора карда мешаванд. пойтахти амма Абу-Даби мебошад, аммо аморати Дубай яке аз маъруфтаринҳо дар байни сайёҳон аст. ин як шаҳри космикист ки дар муқоиса бо дигар шаҳрҳои ҷаҳон фарқ надорад. маҳз дар ин ҷо ки бурҷ халифаи зебо аст, баландтарин бурҷи олам ва дар назди он фавраҳои сурудхонӣ ҷӯё мешаванд, ки аз ин зеботар нест. дубай сарфа карданро дӯст надорад. агар шумо вақт ва пул дошта бошед, шумо бояд ҳадди аксар шумораи барҳо, тарабхонаҳо ва тарабхонаҳо гиред. боздид аз ҷойҳои зиёде ки дар як рӯз кор намекунад. ин зани солхӯрдаи аврупо нест ки дар ҳама қадамҳо як ёдгори меъморӣ ё музей ҷо дорад. дар Дубай дар як рӯз шумо метавонед дар ҳавои биёбон нафас гирифта тасаввуроти аввалини шаҳрро ба даст оред. фаҳмед ки чӣ тавре тасаввур мекунед шумо. оя шумо дар ин ҷо будед ё набудед? ҳатман дар комментария нависед. кир ба Дубай рафта буд?